дар ко'хи суруши шаҳри душанбе маросими ҷоизасупории соҳаи кор бо ҷавонон ва варзиш дар соли 2019 баргузор гардид. Нахуст тамоми иштирокчиёни ин маросим дар вазъияти тантанавӣ пешвоз гирифта шуданд. дар чорабинии мазкур муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамчунин раиси шӯрои тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш Азим Иброҳим, муовини раиси шаҳри Душанбе Мавсума Муинӣ ва дигар намояндагони вазорати идораҳо ва варзишгарони кишвар иштирок намуданд. Нахуст муовини сарвазири мамлакат Азим Иброҳим суханронӣ намуда аз рушди бесобиқаи намудҳои варзиш дар кишвар дарак дод ва қайд намуд, ки маҳз дастгириҳои хусаи пешрои миллат дар самти рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар кишвар боис бар он гардид, ки имрӯз ин қаҳрамонон муаррифгари давлату миллати хиш дар арсаи ҷаҳонӣ гардиданд. боиси хушнудӣ ва сарфарозист, ки 19 декабри соли 2019 амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҷоизаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ барои варзишгарони муваффақи кишвар ва мураббиёни онҳо дар соли 2019 ба тавсиб расид. дар асоси комиссияи ҷоизаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ дар соли 2019 ва фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои 42 нафар варзишгарони муваффақи кишвар ва мураббиёни онҳо бо маблағи 911250 сомонӣ маблағи молиявӣ қадрдонӣ гардиданд. ҷоизаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола барои варзишгарони муваффақи кишвар аз ҳисоби фонди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳавасманд намудани қаҳрамонону мураббиёни онҳо тақдим карда мешавад. инчунин ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявӣ, беҳтарин варзишгари соли 2019, беҳтарин федератсияи варзишии соли 2019, беҳтарин шаҳри варзишӣ, беҳтарин мураббии сол ва беҳтарин иншооти варзишӣ муайян ва қадрдонӣ гардиданд. ҳамин тавр аз рӯи номинатсияи беҳтаринҳои соли 2019 дар соҳаи кор бо ҷавонон ва варзиш, Сомон Маҳмадбеков дар соли 2019 ба ҷиҳати бартарии имтиёзҳо ва унвони қаҳрамонии дунё беҳтарин варзишгари соли 2019 байни ҷавононро аз рӯи намуди варзиши олимпӣ соҳиб шуд. дар номинатсияи беҳтарин варзишгари сол дар соли 2019 байни калонсолон муршидани маъруфи тоҷик Баҳодур Усмонов эълон гардид. мавсуф ба гоҳи ҳунарнамоиаш дар марҳилаи ниҳоии қаҳрамонии Осиё, ки макону мизбонаш шаҳри Бангкоки Таиланд ба шумор мерафт, ба ҳарифи хиш пирӯз омада нишони тиллоӣ ва унвони қаҳрамониро моли худ кард. мунтахаби то 19-солаи Тоҷикистон беҳтарин дастаи варзишии соли 2019 дониста шуд. дар соли 2019 бачаҳои футболкори тоҷик дигарбора ба ҳамин мақому мартаба расиданду рохати марҳилаи гурӯҳии ҷоми ҷаҳон 2019-ро дар Бразилия соҳиб шуданд. шораи футболи шабакаҳои телевизионии варзиш ва футбол Бобо Холмуродзода ҷоизаи беҳтарин шораи солро ба даст овард. мавсуф малакаи хеле хуби шораиҳӣ дошта, муаллифи якчанд барномаҳои телевизионӣ аз қабили Майдони Сабз, Аврупо Афрӯз ба ҳисоб меравад. дар номинатсияи беҳтарин телевизиони сол муассисаи давлатии телевизиони варзиш эълон гардид. бо гузории 4 соли фаъолияти пурсамари хеш, муассисаи давлатии телевизиони варзиш бо инъикоси ҳамаи риштаҳои варзиш тавониста дар рушду инкишоф ва пешрафти соҳаи варзиши мамлакат саҳми чашмгир гузорад. дар соли 2019 беш аз 90 майдончаҳои варзишӣ бо шароити беҳтарини машқу тамрин дар шаҳри Душанбе сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. инчунин соли ҷорӣ мизбони як қатор мусобиқаҳои байналмилалӣ дар риштаҳои футбол, ҷудо, теннис ва намудҳои дигар буд. маҳз ин масъулият шаҳри Душанберо беҳтарин шаҳри варзишии Тоҷикистон дар соли 2019 эълон кард. пешравиҳои футболи меҳан чӣ дар дохил ва чӣ дар арсаи байналмилалӣ боис гашт, ки президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустам Эмомалӣ, узви Кумитаи иҷроияи шӯрои Олимпии Осиё интихоб шаваду моҳи апрели соли ҷорӣ бошад дар ҷалсаи конгресси Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ дар овоздиҳии президентҳои федератсияҳои кишварҳои узв ба вазифаи президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ интихоб гардад. беҳтарин федератсияи миллии варзишӣ аз намуди олимпӣ ба Федератсияи футболи Тоҷикистон дода шуд. дар соли 2019 варзишгарони риштаи ҷудо дар мусобиқаҳои категорияҳои Гран-при, Гранд-слам, ҷоми кушоди Осиё, чемпионати Осиё ва ҷаҳон иштирок карда бо гирифтани ҷойҳои намоён мушарраф гаштанд. намоёнтарини он унвони қаҳрамонии Сомон Маҳмадбеков дар чемпионати ҷаҳон миёни ҷавонон ба ҳисоб меравад, ки дар таърихи мамлакат бесобиқа унвон мешавад. федератсияи ҷудои Тоҷикистон беҳтарин федератсияи миллии рӯбарушт дар маросими мазкур эълон гардид. инчунин федератсияи миллии тенниси Тоҷикистон дар номинатсияи федератсияи миллии рӯбарушт ҷоизаро ба даст овард. соли 2019 бо ташаббуси федератсияи теннис дар Тоҷикистон се мусобиқаи байналмилалӣ сурат гирифт, ки доираи васеъ варзишгарони ин намудро аз кишварҳои хориҷ ба ҳам оварда буд. дар соли 2019 варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе беҳтарин иншооти варзишӣ эълон гардид, зеро чорабиниҳои муҳими варзишӣ аз қабили бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 маҳз дар ҳамин варзишгоҳ баргузор гардиданд. дар соли 2019 муддаиён барои унвони беҳтарин варзишгари сол байни бонувон бисёр буданд ва яке аз онҳо Шарифова Гулсумӣ ба ҳисоб мерафт.
ибрагимов сиёвуш беҳтарин варзишгари сол аз рӯи намуди ғайриолимпии варзиш дар соли 2019 эътироф шуд. мавсуф соли 2019 дар мусобиқоти 21-уми қаҳрамонии ҷаҳон оид ба таеквондо ITF миёни бузургсолон, собиқадорон ва навҷавонон ки дар шаҳри Пловдиви Болғористон баргузор шуд, соҳиби медали тилло гардид. дар наминаи беҳтарин иншооти варзишии сол қасри варзишии шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд пирӯз гардид. қайд кардан маворид аст ки қасри варзишии шаҳри Хуҷанд макони баргузории чандин мусобиқаҳои байналмилалӣ дар соли 2019 гардида буд. ҷоизаи беҳтарин дуввари варзишии сол ба Абдулло Саидхоҷаев дода шуд. Для меня этот год является самым успешным в моей карьере пока. Я смог выиграть юниорские первенства мира до 21 года и взял бронзу большого шлема в Японии 24 ноября. Это является один из самых престижных турниров. Я считаю, что этот год я выложился, смог выложиться на 100%. Иншаллах, в следующем году цель только олимпийская медаль. Соли 2019 хеле соли бобарор буд барои ман. Ман ба 7 мусобиқа иштирок кардам, 5 та медаль тилло, 1 нуқра та бринҷи овардам. Во-первых, я хочу поблагодарить Комитет физкультуры Федерации футбола, что меня второй год назначает лучшим тренером года. Знаете, это очень приятно. И за 4 года работая мною, я вывел, как говорится, на чемпионат Азии, на чемпионат мира. И в этом же году, в 2019 году, мы опять же вышли, взяли путевку на чемпионат Азии, который состоится в следующем году в Узбекистане. Поэтому мы, тренера, мы готовы работать, отдавать все силы за нашу родину, за Таджикистан. ҳамчунин дар дигар номинасияҳо низ ғолибон муайян ва бо ҷоизаҳои таъсиснамудаи Кумитаи тадорукот қадрдонӣ гардиданд.